азизон, албатта баъд аз ба охир расидани моҳи шарифи рамазон ва омадани ҳавои гарм, табиист ки мардуми мо ба гузарондани тӯю маъракаҳои худ оғоз мекунанд ва табиист ки мардуми шаҳр барои гузарондани чунин маросим ва тӯйҳои худ барои худ ҷойи муносиб мекобанд. ва мо гурӯҳи эҷодии Орион бо мақсади осонтар гардондани мушкилии халқамо, яъне барои гузарондани маъракаҳо, тӯю тамошоҳо ба яке аз тарабхонаи машҳури шаҳри Самарқанд Гранд Назар омадем, то ин ки бо мутахассисон суҳбат кунем ва фаҳмем ки чӣ хел шароит ва имкониятҳо доранд. دنیاست روشنایی با نوری آشنایی در دست هم نوایی زیباست زیباست زندگانی هر لحظه مهربانی در چشم هم زبانی دنیاست. дар қабати якум ки хеле зебою шинам аст, то 100 нафар меҳмонони шумо ҷойгир шуда метавонанд. агар тадбирҳои хурд аз қабили зодрӯз, гаҳворабандон, ошхӯракон, чиллагурезон ва амсоли инҳоро гузаронидан хоҳед, ин толор барои шумо айни муддоост. бинандагони азиз, тавре ки мебинед, мо қабати якуми тарабхона яъне ресторани Гранд Назарро бо ҳамроҳии София тамошо кардем. акнун Софияхон моро ба қабати дуюм таклиф карда истодаанд ва мегӯем ки самарқандиҳои мо вақте ки тӯй мекунанд бисёр хешу андаҳо доранд, худоҳо доранд, хешу хешовандо доранд. агар якашонро нагӯям хафа мешаванд. барои ҳамон Софаҷон ҳозир барои мо дуюм қабатро нишон медиҳанд ки он қабат каме калонтар аст. марҳамат. بیا دل جان باشیم گل یک گلدان باشیم نوای شادان باشیم باشه بیا با هم باشیم نفس شاد و غم باشیم همراز همدم باشیم باشه. дӯстони азиз, самарқандиёни муҳтарам, ана якум қабати ресторани Гранд Назар агар то 100 каса ғунҷонида тавонад, дуюм қабаташ аз 150 нафар зиёд меҳмононро қабул карда метавонад. шумо метавонед ҳатто тӯятонро ҳам гузаронед. мана дӯстони азиз, сайругашти мо дар тарабхонаи Гранд Назар ба итмом расид. азизон, ногуфта намонад, ин тарабхона дар кӯчаи ба номи Лутфӣ хонаи 49 ҷойгир аст. шумо метавонед рӯзҳои беҳтарину хубтарини ҳаёти худро дар чунин тарабхона ҷашн гиред. дар тарабхонаи Гранд Назар тӯятон гузарад хубтар. Орион тавсия мекунад. باشه